Avvalo assalomu alaykum. Tamomi shahrvandoni Jumhuriyat-O'zbekiston, tamomi qishli jo'mraи shahrvandӣ, muxolifon, муборизон, аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодихоҳ. имрӯз дар ҷаҳон рӯзи байналмилалии ҷабрдидагони терроризм қайд карда мешавад. ҳар сол рӯзи 21 август дар созмони милали муттаҳид. пеш аз ҳама оиди ҳамун мавзӯъ суҳбат мекунем, баъдан мегзарем чида номи мавзӯъ таҳлили ҳамун марги ҷабрдида ҳамун мешавад. марҳум Умарали Қувват ки теракт шудааст, ҷабрдидааст. мо имрӯз интихоб кардагем дар асоси маҳодҳои парвандаи ҷиноятӣ ки дар дасти мо дастрас шудааст ба таҳлил мекунем. окей, қисми якаш бо далелш бо таҳлил мекунем. худтон хулоса мебуроранд, на мардум бояд хулоса бубурад. барои ҳамин бояд ҳар як кадоми мо анализ кунем. да ин иззати нафси ягон касда расидан нест. ҳақ бояд ба ҳақдор бирасад, дигар чизиш нест. имрӯза мавзӯъи беҳад хуб айда. камтар суҳбат мекунем оиди ҳамин мавзӯъ. ҳамин имрӯза мавзӯъ русиштагум международный день памяти поминования жертв терроризма 21 августа қайд карда мешавад. ежегодно ман ҳамун цитати имрӯза баромади созмони милал аввал мехонам шумода чӣ барномаҳо дорад барои ҳамин корҳои анҷом додан. Ежегодно тысячи людей страдают или погибают в результате актов терроризма. Жертвы терроризма продолжают бороться за то, чтобы их голоса услышали. Они нуждаются в поддержке и защите прав. О жертвах часто забывают и игнорирование их права может иметь для них серьезные последствия. Немногие государства-члены располагают ресурсами или имеют возможность удовлетворять среднесрочные и долгосрочные нужды жертв, что необходимо для реабилитации и интеграции в обществе. Жертвы могут справиться с травмами и наладить достойную жизнь лишь посредством долгосрочной многоцелевой поддержки, включая меры физической, психологической, социальной и финансовой реабилитации. Поддержка жертв терроризма и защита их прав – главная обязанность государств ООН. Играет важную роль в оказании им содействия в соответствии с глобальной контртеррористической стратегией, меры по устранению условий, способствующих распространению терроризма, и меры по обеспечению всеобщего уважения прав человека и верховенства права в качестве фундаментальной основы для борьбы с терроризмом. برای همه امامعلی رحمان که با کلان های خود میگویم با کلان های خود روشنفکرایی که بسیار هستند از دیگه منطقه از دیگه مناطق مورد شکار میگیرد. این هم یکی از نمودی ترور است. ترور کردن و اون نفرایی که از دیگه منطقه و این بچه‌ای که عین حال در زندانن عزت امان اونم چهارشنبه بچه‌ای فلان امریدین علواتشوف اونو بچه‌ای که زینالابدین این همه ژورنالیستا دلری امامعلی این همه ژرتو تروریسم میشه. ژرتوی که با مقصدی با
сари қудрат овардани кланҳои нави худ қурбонӣ медиҳанд, жертв ахота мекунанд. ба равшанфикро асосан аз дигар манотиқ ва бо тариқи сохтани 16-ум намуди фаъолияти оперативии ҷустуҷӯи ман шумода гуфта будам, гурӯҳҳо месозанд ки худшон контрол мекунанд. ура ман гуфта будам шумода айни ҳол бисёр чиз ошкор шуда истодааст. ман эмомалирам критикават мекунем, ҳамара мо критикават мекунем. мо барои ки партизан ҳастем. армияи мардуми озодихоҳи Тоҷикистон ба ягон кас тобе нест. мо танҳо аз сафи мардум буда ба мардум хизмат мекунем. бинобар ин дар дасти мо ки ҳамун аз мақомотҳои Туркия ва айнамин мақомотҳои НАТО, Брюссел ки мубориза бо терроризм базашона аймунҷа қоғаз расидагӣ ҳуҷҷат бо забони немисӣ, англисӣ, тоҷикӣ аст. ҳозир ман имрӯз мехонам, таҳлил мекунем чӣ хеле ҳолат шудагӣ. майли ман интернетам мекишим и телефонда, телефон накунам, шитоби халал мерасонанд ё барои он ки шитоби ҳамуна нахонем ё чӣ намешавад. бинобар ин мекишем, медроем, мехонем, ҳуҷҷат ман ҳуҷҷатам мемонам, баъд худтонам мехонем, бо таҳлил мекунем. ман худам ки 5 сол муфаттиш кор кардам. касе ки бо ман кор кардагӣ медонад ки ман чӣ гуна савод дорам, чӣ гуна таҳлил мекунам. дар меши таҳлил мекунем дар асоси маводҳои парвандаи ҷиноятӣ. ина маводҳои парвандаи ҷиноятӣ ман мехонам, таҳлил мекунем. дидесте на? баъд ҳуҷҷатоям мемонем дар чӣ хели ҳодиса шудагӣ, чӣ хели кадагиам. шумо анализ мекунем, худтон бо мемонем, мехонем, шумо анализ мекунем. карочи мехонем ҷумҳурии Туркия, прокуратураи ҷумҳурии Истанбул, бюрои бозпурсӣ оиди терроризм ва ҷиноятҳои гурӯҳӣ. фаҳмидем? парвандаи маҳбус, бозпурсӣ номери 2015 рақамаш, дроб 35280 қарор оиди баррасии такрорӣ мавҷуд аст. Дополнительные расследования бурдеста. Асос рақами 2015 дроб 28925 парвандаи айбдоркунӣ рақами 2015 дроб 2413 рақами баррасии парвандаи айбдоркунӣ 2015 дроб парвандаи айбдоркунӣ ба суди ҷазои вазнини Истанбул. айбдоркунанда ҳамаша мехонам, номҳои прокурор ҳамаша мехонам. айбдоркунанда кҳ мақтулаш забони ҳамун чиқати туркокати кушташуда, ҳамун Умарали Қувватов мегӯянд, маққул мегӯянд. нафари кушташуда Умарали Қувватов, даъвогарҳо Абубакр Қувватов, Усмонали Қувватов, фарзандои Умарали даъвогар ҳисоб мешаванд. даъвогарҳо Абубакр Қувватов, дуюм Усмонали Қувватов. айбдоршаванда Сулаймон Қаюмов, ҳамун одаме ки маҳкам карданд ҳуҷҷат, ҳамун маводҳои парвандаи ҷиноятӣ. айделай бози дополнительни следствия бурдестанд. Сулаймон Қаюмов соли таваллудаш 1981 шаҳрванд ҷумҳури Тоҷикистон буда дар муассисаи иҷрои ҷазои рақами 1 Коҷеъели, шаҳри Коҷеъели буда, ҳамун Туркияда Коҷеъели, навъи F, ҳамун чӣ бугум, бинои F да шакли амнияти шадид, закритим варианте дошта шуд, нигоҳ дошта мешудааст. навистагӣ мудофеъ, адвокат Фатиҳ Мурад Чичекли. ай хотиртон намурод, адресам мегӯм. касе ки Туркияда ай брен, анеми адвоката биёред.
Fateh Murad Çiçekli, adresi advokat. Mahallayı Nine Hatun, Jodai İnyu Unu, Akman İş Merkezi, Nomer 11, DSH, Esenler, İstanbul. Cinoyat Azo şudan da guruhi tashkil yofta baroy sodir namudani cinoyat az ro'yi naqsha anjom dodani kushto sanayi bozdosht qarori sudi jinoyati tahti raqami 2015 drop 176 az sanayi 12/03/2015 moddayi peshbin shuda moddayi 82 drop 1 kodeksi jinoyati Turkiye statyash убийство теракту ина меган миам 82 дробь 1А 220 дробь 2-3-53-63 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Туркия. Далелҳо маводи ҳуҷҷати бозпурсӣ, изҳороти даъвогарҳо, далелҳои вобаста ба ҳодиса, наворҳои камераи видеоӣ, далелҳои исботкунанда, хулосаи ташхиси суддӣ, байоноти айбдоршаванда, шоҳидон сар мекунем. Матқул ҳам кушташуда. Нафари кушташуда Умарали Қувватов дар кишвари Тоҷикистон роҳбари мухолифи тоҷик шинохта шуда, дар Тоҷикистон роҳбари гурӯҳи 24 будааст ва ба хотири ақидаҳои мухолиф аз тарафи давлат таҳти фишор қарор гирифтааст ва аз сабаби дар хатар будани зиндагонияш дар соли 2012 аз Тоҷикистон баромада ба шаҳри Москави Русия рафтааст. баъд аз он ҷо моҳи декабри соли 2012 ба Дубай рафтааст. дар он ҷо дастгир мешавад. Дубайда 10 моҳ дар маҳбас нигоҳ дошта мешавад. баъд аз он ҳамроҳ бо ҳамсар ва фарзандонаш ба Туркия меояд. дар Туркия ба мақомоти дахдор муроҷиат карда гуфтааст ки дар кишвараш зиндагонии ӯ дар хатар аст ва барои муҳофизат кардани ӯ муроҷиат кардааст. баъд дар вилояти Истанбул иқомат мекунад. ҳамин Истанбулда зиндагӣ мекард. вазъияти иқтисодиш хуб будай. ҳамин пул доштай, хуб будай. дар Истанбул бо кишвари Тоҷикистон робитаи тиҷоратӣ доштай. дар моҳи августи соли 2014 моҳи август Истанбулда шинос мешавад. бо Абдурашид Ҳамидов гуфтани одам, тоҷик Абдурашид Ҳамидов, касе шиносад агар ҳамин одам медонад, шинос мешавад. ин шахс ба ӯ гуфтааст ки инам ай клан, одамои клан аями Абдурашид Ҳамидов шинос мешавад. ин шахс ба ӯ гуфтааст ки имоми масҷид аст ва аз сабаби дар хатар будани зиндагияш шахсоне бо номи қатиш одам будай. қати Умарали Қувватов 2 одам будаги. Суҳроб Тураев, медонен Суҳроб гадо, инами Суҳроби Зафар ва Ҳусейн Ашуров ба ҳайси ҳамин муҳофизу инами чи хонаҳош намегашта, зиндагиш ёрдам мекарда, ҳамин қатиш мегашта. ба ҳайси муҳофиз дар хонааш меистоданд. баъд ба воситаи шахсе бо номи Абдурашид Ҳамидов, ҳамун домулло Абдурашид Ҳамидов бо айбдоршаванда Сулаймон Қаюмов, ҳамун одаме ки қапиданку Қаюмов шинос мешавад ва баъд муносибати онҳо самимитар мешавад. дар рӯзи 04/03/2015 айбдоршаванда ба хонаи мақтул, ҳамун кушташуда, аввал Сулаймон Қаюмов хони Умарали Қувват меояд. рӯзи 04/03/2015 айбдоршаванда хони айбдоршавандада меҳмон мешавад. ба хонаи айбдоршаванда матқул омада меистад. дар рӯзи 05 бошад, як рӯз баъди як рӯз 05/03 рӯзи таваллуди падари матқул, рӯзи таваллуди наказат кардагаан одам, рӯзи таваллуди падари Умарали Қувват будааст. 05 марти 2015 падари матқул Умарали Қувватов будааст ва аз ҳамин сабаб
айбдоршаванда ӯро ба хонааш даъват кардааст. Аму Сулаймон гуфтааст ки хони ма дабиё. оли давомшо гӯш кунед, беҳад наказат карагиан тела кард. даъват кардааст. ба даъват матқул бо ҳамсараш ва муҳофиз амун ду нафаре ки буд Ҳусейн Аширову Хатиш будай, занаш, карочи, Суроб ҳама меравад. дар он ҷо уҷада намеравад. пеш аёҷо рафтан оли гӯш мекунем, таҳлил мекунем. меравад, муҳофизонаш меравад. дар он ҷо хӯроки аз хӯроки хӯрдашон худро бад ҳис мекунад ва бо гумони заҳролуд шуданашон аз он ҷо баромада меравад. гӯё ки хӯрок мехӯранд, заҳролуд мешаванд. вале мегӯд экспертҳо мегӯд, експерт далел овард мегӯд, вале тибқи гузориши раёсати муассисаи ташхиси суддӣ экспертиза таҳти рақами 70 89 89 101.02-15 дроб 20 о 782 782 дроб 881 аз санаи 14/04/2015 муайян гардид ки экспертҳо хулоса додагӣ ки ягон ҳолати заҳролудшавӣ дида намешавад. аҳамият додасен шумо экспертиза додаги ҳамаша экспертиза кардаги ягон ҳолати заҳролудшавӣ дида намешавад. мақтул бо дига ҷода заҳролуд ё дига хештаги ола мақтул бо наздиконаш бо гумони заҳролудшавӣ худашро бад ҳис карда гирехтаги умарали қуввату фаҳмида ки мекушанд бад ҳис карда барои ба беморхона рафтан бо Ҳусейн Ашуров ва айбдоршаванда Сулаймон Қаюмов кӯчада мебирояд. занаш худаш Ҳусейн Ашуров ки кӯча мебирояд, гӯё Суроб биринда мемонад. оли давомиша гӯш кунед, оли давомиш вообще интереснее. айбдоршаванда Ҳусейн Ашуров бо Ҳусейн Ашуров ва айбдоршаванда Сулаймон Қаюмов таксиро интизор мешавад ва дар он вақт мақтул аз тарафи нафаре ки шахсият ва суроғааш номаълум аст, ҳамон тавре ки дар ташхиси суддӣ муайян гардид, бо силоҳи оташфишон парронда кушта мешавад. занаш мебирояд кӯчада қатъи инамин одаме ки маҳкам кардан ки анамун лаби падезда занаша нигоҳ кунда меистад ки Ҳусейн Ашуров қатъи таксида меравад, гуфта дуртар мебаранд, гӯё ки мекушанд Умаралия. ҳамихе мешавад, такси гуром биёем. Ҳусейн Ашуров қатъиш буд, Суроб гӯё ки хонада буд. гӯё ки давомша мехонем, мефаҳмем. беморхона рафта ҳамроҳ бо Ҳусейн Ашуров айбдоршаванда таксиро интизор мешавад ва дар ин вақт мақтул аз тарафи нафаре ки шахсияташ ва суроғааш номаълум аст, ҳамон тавре ки дар ташхиси суддӣ муайян гардидааст, бо силоҳи оташфишон парронда кушта мешавад ва бо дар назардошти тарзи рӯҳ додани ҳодиса амалиёти куштор пешакӣ ба нақша гирифта шуда дар шакли гурӯҳӣ анҷом дода шудааст. дар шакли гурӯҳӣ анҷом дода шудааст ва вобаста ба ин мавзӯъ дар натиҷаи тафтишоте ки мақомоти амниятӣ анҷом дод, амнияти Туркия тафтишот гузарон муайян кард, анҷом дода шуд. айбдоршаванда ҳама одами қапиданку маҳкам карданд. нигоҳ кун акун киллер куҷо зиндагӣ мекард, айбдоршаванда куҷо зиндагӣ мекард. хушрӯ гӯш кунед анимҷиша. фаҳмидед? анимҷи хушрӯ гӯш кунед. карочи айбдоршаванда дар суроғаи Фатӣ, маҳаллаи Мулла Ғӯрани, кӯчаи Нақибул Ашраф, як дроб се, значит ҳама одаме ки қапида маҳкам карданд ноҳияи Фатиҳда зиндагӣ мекард, маҳаллаи Мулла Ғӯрани, кӯчаи Нақибул Ашраф доми як дроб се истиқомат мекард ва дар ҳамон таърихи рӯз дар кӯчаи пушти он ҳамон адрес ки ҳамин рафту мега ки хони Сулаймон маҳкам кардаги одам пушти анамуна кӯчаш ба нигоҳ кун адреси чия киллеро зиндагӣ мекард. таърихи рӯз дар кӯчаи пушти он дар суроғаи маҳалла Ғӯрани, ҳамон маҳалла ани ваям Молла Ғӯрани, инам Молла Ғӯрани, Молла Ғӯрани, маҳаллаи Молла Ғӯрани,
Ko'chayi Rahmat Chikmes доми 5 ҳуҷраи 4 як хона аз ҷониби 2 нафар шаҳрванди Тоҷикистон бо номҳои Баҳодур Абдусамадов ва Сӯҳроб Гадоев ба иҷора гирифта шуда буд. Пушти анамо хонае ки ин мерад ку якаби и дуюм оз мегӯ ман зани Умаралӣ мегӯд ки мо аввал уҷада рафтем хони киллеро аввал рафтем мегад зани Умаралӣ мега иҷада амуҷада заҳрем додан чизе канам мега зани Умаралӣ ё иҷада баъд омада бо иҷада чизе шидаги ман мехонам мефаҳмем шуд. баъд карочи хонаи 4 як хона аз ҷониби 2 нафар шаҳрванди Тоҷикистон бо номи Баҳодур Абдусамадов ва Сӯҳроб Гадоев ба иҷора гирифта шудааст ва аз сабаби он ки дар бораи онҳо суроға ва шахсиятшон муайян нашуда буд, тибқи санадҳои рақами 2015 дро 90 279 аз ҷониби прокурори генералии мо қарори алоҳида қабул карда шуд ва маълум гардид ки ин нафарон дар рӯзи ҳодиса яъне ҳамин одаме ки дута киллер Баҳодур Абдусамадов ва Сӯҳроб Гадоев соати 23:30 аз Истанбул баъди киштан 23:30 аз Истанбул ба Москва парвоз карданд ва айбдоршаванда дар вақти додани баёнот новобаста аз он ки суроғаи ин нафарон ба ӯ нишон дода шуд, ҳамин одаме ки меқапанд хонаи амира бурда нишон метан отказ кардае ки ман ёро намешиносам теда нишон дода шуд, нафарон нишон дода шуда буд, изҳор дошт ки онҳоро намешиносад намешиносам вале мега вале экспертон мегад вале дар натиҷаи тафтиши ҷои ҳодиса дар суроғаи номбурда аз ҷониби раёсати шӯъбаи сабтином отпечатки пальци сабтгардонии шахсият гузаронида шуд. Маълум гардид ки изи ангушти дасти чапи айбдоршаванда ва изи ангушти дар хона гирифта шуда як хел аст. фаҳмидед? отпечатки пальциш хони киллеро добромодагиа як хел мебошад. дар натиҷаи дальше мерад оперативни разработка кор кардагианда баъд дальше бо чӣ далело аст. дар натиҷаи баррасии камераҳои баррасии наворҳои видеоӣ камераҳои бехатарие ки аз ҷониби мақомоти амниятии Туркия анҷом дода шуд, муайян гардид ки дар санаи 01 киллеро группа омадаги хеле одам кор кардаги номошонам мегӯбуд 01-03 дар фурудгоҳи Ататурк шахсе ки ба ҳайси Баҳодур Абдусамадов шинохта шудааст нафароне бо номҳои Зафар Кароматов киллеро ҳамиди Баҳодур анамо хонада киллеро буд ки анамо бача бо дигарои пешвоз гирифтаги пешаки пешвоз гирифтаги Баҳодур Абдусамадов шинохта шудааст Ататурк аэропорт шуда рӯзи якум пешвоз мегирад то ҳодиса пештар 5 рӯз пеш шинохта шудааст нафароне бо номҳои Зафар Кароматов Нуриддин Яҳьёхӯҷаев ва Файзиддин Абдурашидовро пешвоз гирифт ва баъд аз он ин 4 нафар бо таксии тиҷоратӣ аз фурудгоҳ рафтанд. Илова дар ин дар ҳуҷҷатҳое ки аз ҷониби фурудгоҳ пешниҳод шуд аэропорт гирифтагианд коргарои амнияти Туркия исбот гардид ки исбот карда шуд ки ин нафарон ҳамин 3 нафар Абдурашид Файзиддин Абдурашидов иноям киллер Зафар Кароматов ва Нуриддин Яҳьёхӯҷаев тибқи маълумоти парвозӣ бо як ҳавопаймо омаданд, якта рейс хати омадагианд ва боз исбот гардид ки аз нафарони вобаста ба мавзӯи Нуриддин Яҳьёхӯҷаев ва Зафар Кароматов дар меҳмонхонаи Атаман Лайф ҳам меҳмонхонааш анамун квартирае ки ҷои ҳодиса шуд ку анамуҷада наздикай шумо худтон мебинед Атаман С Лайф дар санаи 01 карочи Нуриддину Яҳьёхӯҷаев дуташ карочи як гостиница ҷо мешад гостиница Нуриддин Яҳьёхӯҷаев ва Зафар Кароматов дар меҳмонхонаи Атаман С Лайф дар санаи 01 якҷоя дар як ҳуҷра истоданд ҳуҷраи иҷора гирифтан қоғоздошай гостиница ва номаш Файзиддин якта дуюм гостиница ҷо шудагӣ ҳамаш анамо округи хонаҳо дай хонаҳое ки рафтан ку хони киллер хони Сулаймон ҳамаш як ҷо дай
ранги خیلی گردش خیلی محکم میکنن دروازگیان بردگیان برای специально наказать карам бurdагиан фаҳмидед این конкрет насохтагиан ҳама чира ман муфаттиш кор кардаги 5 сол чист танхи мешавад гӯш кунед фурудгоҳи Ататурк короче гостиницаи Нуриддин Яҳьёхоҷаев ва Сафар Кароматов дар меҳмонхонаи Атаман Life S Life дар санаи 01/03/2015 якҷоя дар як ҳуҷра истодаанд ва нафари номаш Файзиддин Абдурашидов дар меҳмонхонаи Отель Ликус ҳамон Отель Ликус Отель Атаман S Life ҳамон гирди анамон кӯча ба анам ҷои кушта шудану ҷои хонаҳои киллер анамҷада наздик 30-40 метр растаян дорад чӣ қадр мебинед анон чӣ қадр геолокация чӣ қадр худтон мебинед ман мепартондам баъд Отель Ликус ки дар наздикии меҳмонхонаи Атаман ҷойгир аст рафта ҷойгир мешаванд нафарони номҳоишон Сӯҳроб Гадоев ва Баҳодур Абдусамадов пеш аз рӯҳ додани ҳодиса вобаста ба мавзӯъ ва нафарони номҳоишон Нуриддин Яҳьёхоҷаев Зафар Кароматов ва Файзиддин Абдурашидов баъд аз рӯҳ додани ҳодиса кишвари моро гирехта бурафт тарк кардан мега тарк кардаги Россия дарафтаги проект ай Россия ба фикру нақша кашидагианд фаҳмидед баъд дар наздикии маҳаллаи истиқомати Сулаймон Қаюмов суроғаи Фатӣ маҳаллаи Мурра Вӯранӣ кӯчаи Нақибулашраф доми як дроб себ ба иҷора гирифта буд ва нафари номаш Умаралӣ Қувватов анамиша хушрӯ гӯш кунед зани Умаралӣ Қувватов мегӯд ки мо пеш аз ин хона рафтан уҷада рафтем фаҳмидед анон хони киллер дода будем мегам анамҷада гуфтаги амҷада заҳролуд шудум мега зани Умаралӣ Қувватов гуфтагиай ҳозир номаш ҳаст амҷада дар наздикии маҳаллаи истиқомати Сулаймон Қаюмов ки онро дар суроғаи ноҳияи Фатиҳ маҳаллаи Мулла Вӯранӣ кӯчаи Нақибулашраф доми як дроб себ ба иҷора гирифта буд ва нафари номаш Умаралӣ Қувватов пеш аз кушта шуданаш аз он ҷо баромада буд ва тибқи иддаои занаш гуфтааст ки зани иддаои зани ҳамсари ӯ нафари номаш Қумринисо Ҳафизова онҳо нигоҳ кун онҳо дар он хона заҳролуд шудаанд яъне дар суроғаи маҳалла Вӯранӣ кӯчаи Рахмет Чикмес 4-5 хонаи 4 хони киллерода заҳролуд шудум мега зани Умаралӣ мега хонаи Сулаймон кӯчаи маҳаллаи ноҳияи Фатиҳ маҳаллаи Мулла Вӯранӣ кӯчаи Нақибулашраф як сеҳай ҳуҷраи як дроб сеҳай зани Умаралӣ мегӯд ки Қумринисо Ҳафизова онҳо дар хона заҳролуд шудаанд яъне дар хона яъне дар суроғаи маҳалла Вӯранӣ ҳамон маҳалла кӯчаи Раҳмет Чикмес дига кӯча зинашид як кӯча ӯсуд Раҳмет Чикмес хонаи 5 доми 5 ҳуҷраи 4 дар ҳамон таърихҳои рӯз нафарони номҳоишон Баҳодур Абдусамадов ва Сӯҳроб Гадоев як ҳуҷраро иҷора гирифтаанд анамон ҳуҷрада мегӯд ваҷ овардестанд факт овардестанд фаҳмидед гирифтаанд ва новобаста аз он ки Сулаймон Қаюмов дар вақти додани баёнот исрор мекард ки Сӯҳроб Гадоев ва Баҳодур Абдусамадовро намешиносад вале дар хонаи ба иҷора гирифтаи Баҳодур Абдусамадов ва Сӯҳроб Гадоев хонаи киллеро ҳамун зани Умаралӣ мегӯд ки ҳамҷода рафта заҳролуд шудум мега ку занаш анамун Баҳодур Абдусамадов ва Сӯҳроб Гадоев изҳои ангушт мавҷуд буд изҳои ангуштои ҳама буромадагӣ хони киллерода ҳама изҳои ангуштиш панҷаи буромадагӣ фаҳмидед мавҷуд буд ва инчунин дар далелҳои исботкунанда аз санаи 25/06/2015 нафаронеро ки ба нафари номаш Умаралӣ Қувватов ҳамла кардаанд яъне Зафар Кароматов анон гостиница будагиҳо Нуриддин Яҳьёхоҷаев гостиница будагиҳо ва Файзиддин Абдурашидов дар фурудгоҳи Ататурк нафари номаш Баҳодур Абдусамадов пешвоз гирифтааст киллери ки ҳамн квартири пушти
خونه اینجا بود که اوجانگی خونه دا جو بود که انامجا دا جو گرفتگی اودام پیشواز گرفتگی بهادر عبدالصمد و سهراب گدایف پیشواز گرفت و نفرانی نامشون بهادر عبدالصمد و سهراب گدایف چند مدت پیش از روح دادن حادثه کشوری ما را ترک کردند. از همین سبب این نفران در تحریزی حادثه کشتار اشتراک کردند و نفرانی نامش کرامت ظفر کرامتوف، نوریدین یحیی خوجاєв و فیض‌الدین عبدالرشیدوف بعد از روح دادن حادثه کشوری ما را ترک کردند و از سببی در ارتباط بودنشان با نفری نامش بهادر عبدالصمدوف و این چنین از سببی به جای حادثه خیلی نزدیک بودن مهمانخانه استقامتی، اما مهمانخانه خیلی نزدیک بودن مهمانخانه استقامتی استقامت کردهشون احتمال دارد آنها نفران اجرا کننده حادثه می باشند. علاوه بر این چنین به نظر می رسد که نفری نامش سلیمان قیوموف در حادثه کشتن نفری نامش عمرعلی قوتوف همراه با بهادر عبدالصمدوف و سهراب گدایف حادثه را پیشکی تحریزی کردند و در باره یافت شدن ایزی انگشت این نفران در وقت دادن بیانات روبرو درباره آن گمانبرها و عیبدارشونده قرار هرخیله قبول کرده شدند. خیلی خریدگی هست سلیسوی چیکاری کردگی هم فهمیده؟ این پرکرور میگه از پرکرور هم نمشه میگم پرکروری که پراتست نویستگی پرکروری که پراتست آوردگی هم از دیله رفته است بوده یکبی تفتیشات رفته است بوده حادثه پیشکی تحریزی کردند و در بیانات درباره یافت شدن ایسای انگشت این نفران در وقت دادن بیانات روبرو و درباره آن گمانبرها و عیبدارشونده قرار هرخیله برآوردند و در خلاصه پرونده چنین به نظر می رسد که آنها یکجایه برای کشتن مذکور عمرعلی قوتوف گروه تشکیل داده یکجایه حرکت کردند. از همین سبب به طور عمومی درخواست کرده می شود که مرافعه سودی عیبدارشونده گزارانده شود و طبق ماده در بالا منبر شده درباره جزا دادن او قرار قبول کرده شود. پروکورور ترکیه مهمت شلایی بیگین نمر خودش دست آموزش حجتش 33881 پروکورور جمهوریوی امضاش امضای الکترونیش ایزاح درباره سلیمان قیوموف برای عیب کمک کردن به حمله و کشتن مدخول و درباره اکرمجان اینایتوف و سهراب تورایف برای تشبوس حمله و کشتن مدخول و با مقصد اجرای جنایت به گروه تشکیل یافته اعضا شدنشان به طور علاوگی عیبدار شدنشان قبول کرده شد میگه. کراچی این یک تا صحیفهش بود، این 3 تا صحیفهش بود. دویم قسمه با میخونیم ای جانبی پروکراتورش بروسل دروی کرده آغاز وجود با هست ای جانبی امنیتی ترکیه روی کرده و ایشون قسمی دو میکنیم همینجا دا فهمیده کراچی 2 تا آدرس های 2 تا گاسنیتسا های فهمیده 2 تا گاسنیتسا های آدرس سلیمان های اما آدمی که قپیدن پشت همون کوچهش دا آدرسی 2 تا دیگه کلیر های گاسنیتسا 2 تا دیگه گاسنیتسا های 2 تا گاسنیتسا دا یکش دا 2 تا کلیر های یکش دا 1 تا دیگه با کلیر های همش نزدیک جای حادثه با خطور میخونه مولایی که همونجا دا بود مولای هم کش پتکولی چت کرگی زهر ولود یکان که از خون زهر نبرومدگی عمرعلی قوت حس کرده که میکشن وقتی که همونجا میرد یکم آدرسی که رفتگی قطی زنش به فکر اوجا خونی همون در رفتگی همونجا دا حس میکند که میکشن ای جمعیت حس میکند که میکشن یکان بهانه شاید کفته که زهرولو خیزم مفتگی دایم اینجا با وقتا خیزم گریزم مفتگی برفی آنم خیلی میشود وقتی که میگرو سلیمان زنی او را نگاه کنه میستد یکمی پیش ده
ҳозир о таксигиро мебиёд кида Ҳусейн Ашуровки ӯ дилтар мера таксия ба сараш анамҷа намезанамш фаҳмиде суро гӯё ки дилни квартирада хоб буд не ки ҳамон квартиро ҳама жак ҷода пушти унам кӯчада бо хонае фаҳмиде хонае ҳаст ки киллероҳай гостиницаода киллероҳай фаҳмиде ё ҳама маслиҳат кати шудаги корай маслиҳат ки группа анҷом додагира группа фаҳмидем группа савоместа кор карагиян ман мемонам инами се варақша мехонем хитон таҳлил мекунем хулоса мебурорем и гапи ҳавоӣ нест ман ягон кас ба ман эмомалиам айку ҷиноят содир мекунад ку инами одамое қатл мекунад ки эмомалия одамое қатл мекунад мекишад мегумуш касе ки ҷиноят ҳаст кадай ман намедонам бояд фактай иҷа фактай факт кати мо гап задем ягон лишни мо гапа назадем ай пеши хидмо нести чиз одамое ки буромадестен ҳама одамое ки бародарое ки мухолифое ки ай ман ҳамин ҳуҷҷатҳоро гирифтам баъзеша як саҳифаша ҳам саҳифаҳоро додам ҳаморо гирифтану ҳамоно ҳаваёра шумо таҳдиду намедонам мекишиму чӣ мекадестен ура мекишим ман тира мегӯм ман инамҷа шиштия геолокатсиям аст мардак боре мегӯм ман касе ки инами киштани геолокатсиям хе биё хе биё ту мебинӣ ки чӣ хелӣ мешавад хе биё любое ман гуҷо мегардам ягон бор геолокатсиямо намекишам хе биё пожалуйста ҳақ аст зачем шумо хелӣ тема мекунем тема на ай тема наброен охи зачем гапи дурӯғ задан зачем кино кардан мардум ба ҳақа гуфтан ҳақ медурояд ҳақ любой че мешканад ман тарафи ҳақ ҳастам ман ягон вақт тарафи ноҳақ набудам ва намешам харидан намедонам ва ягон чиз мана харид намешавад мара ҳамун умарои қуввата киштем ку унаму метод да но намешавад қати ман ки ман международный отдел терроризм ба коргарагиам медонӣ ки чӣ хеле знак дорам фаҳмиди дидиш ба фикрам тамо биё ждат мекунем любое время любой там фаҳмиде иё ташкил карагиян гурӯҳ қати анҷом додагиян адрес дутта гуфтум ман шумода ҳозир чотка хондам ман ура мемонам телеграмда мемонам телеграм дорем мо ҳамин каналда телеграмда мемонам бародаро баъд чида мемонам уно ҷои сурати уно бузоҳайку анамҷада се варақша мемонам сурати бузодам мемонам телеграмдам мемонам хитон медроен мехонен ай телеграм айну ҷои бузо хитон анами се варақа мехонен бо таҳлил мекунен хитон фаҳмидем имрӯз ки аз сабабе ки имрӯз рӯзи ҷабрдидаҳои қурбониҳои ҳамин терроризм аст ҳамин ҷиноят ҳамчун терроризм эътироф мешавад ман худам 11 соли умрама мубориза бар терроризм сарф кардам ман худам ай пишти террориста интересша баланд бардоштам ман офитсер будам ку мара худама киштанӣ шудам тирма кардани шудам ай ҳисобе ки ҳаққа медонӣ ту ё ҳамахели одаман ё клан мафиозни группировка ин одама наказат карагиян рӯзи чорум во мехӯрам намекишам рӯзи панҷум специально рӯзи марги падарашна наказат мекунан ира медуроран анамо талпада медуроран ҳама гостиницаҳо хонаҳо ку хитон мебинен интернет кати адресаи хонае мебинен ҳоли давом ошда ку ма адресаи одамои шоҳидай туркои шоҳидай кӯчаҳоай туркияда мерен хитон дар кор шавад расследование мегузаронен мепурсен фаҳмидем ҳама номоҳай ҳамаш қати подробно ман шумо метам фаҳмидем барои анамата мегирен ҳамаша хитон анализ мекунен мешинен ану як хона будаги хонае ки рафт пушти ӯ хонада ҳамун кӯчада киллеро дутта дига гостиницада якташ ба дутта киллер якта дигараш ба якта ё анамо талпада медуроран дирни хели чӣ месозан хеле круг мегиран круг месозан ам гирди атрофи ҷои ҳодисара круг месозан ава анамҷада медуроран фиреб карда хид мекунад ӯ мефаҳмад гирехтанӣ мешан мекишанш занша пеша мегиранд занша
ай дуртар мекунанда занша короче и Сулаймон ямо маҳкам шудагӣ занша мегӯд ки апа иҷа ис ё ягон чи мегӯд такси миёрам гуфта ӯ меравам Ҳусейн Ашуров ки ана уҷада мезанам фаҳмидем ҳеҷ ки намемурад ӯ мемурад савол якум савол Заҳролуд меган барои чӣ хуношон дар экспертизаи қарорш карди Заҳролуд хун Заҳролуд ёфта нашуд дуюм факт зани Умаралӣ мегӯд ки мо и адреси Заҳролуд нашудем ана ӯ адреси ки хонаи ӯ буд ку ана уҷара мегӯяд қарорда мегӯяд инами следователода амниятиёда мегӯяд ки мо ана ӯ адреста Заҳролуд чидим яке мегӯяд фаҳмидем яке Заҳро амҷода отпечатки пальца обуромадаги отпечатки пальца ҳама буромадаги анам хони ки леродам отпечатки пальца ами марҳумам ҳама буромадаги ки амҷода рафтаги ё пешаги уҷада чи раздор мешавад ба фикрам чи гап мешавад ман намедонам иша ҳеҷ ка намедонад но фактшто бидан ҳамуҷада барои анамақае ку иҷа миёяд иҷада хиб мекунад ки иҷанги одамоян кушанд анаму корда қатиш будаги одамо муҳофизо мегуфт ку ам муҳофизо кушанд ӯ хиб мекунад буромада гирехтанӣ мешавад баҳона мекунад ки мекушанд фаҳмидем инами реалист анахе таҳлил мешавад ман мемонам ҳар якадамон мехонӣ фаҳмидем ҳамаша аксарият шайку инами одамое ки ҳастанд номашон мегзарад бачаи восе инам кулоб восее ки кулоба мечаспад ку гузарондagi odaмо aksariyatаш килеро аймуҷан анам кучан ам территория хонаи суроб аймуҷа анаму территория анам ки як обрава ман намедонам уҷара ма аю тарафо нестам но медонам ки айрӯи маълумоте ки мо гирифтем аму як обрава як анам территория восе омада кулобда часпидан территория буда анаму территория фаҳмидем ҳамаш бачаи восеам ҳамаш гудражденишон аму худшон якдигарки баробаранд фаҳмидем ташкил мекунам мекушам бо як духтарак як бача иштирокаги иҷада поступения ман номошонам мегӯм анамихе қаророи уорам мемонем ҳама мефаҳмам ҳақиқат анаи аст ҳақиқат анаи чиз аст факт аст мери унам прокурора номишай бира пурс прокурори Турсияи номишай ра пурс касе ки гурӯҳи 24 норози аст ку ра прокурора номша мемоно қарорда бира пурсиш майли номи коргари амнията мемоно бира пурсиш номи шоҳидое ки аму кӯчаҳода зиндагӣ мекунанд ку анаму кӯчаи кишид анаму туркое номша мемоно бира пурс фаҳмидӣ анамхелто анамхе факт меёрам ман просто так ягон вақт ягон киса гап намезанам эмомали 11 сол зад мақати натонист мефаҳмӣ то шумо намедонед ман чанқа образование дорам чақа канало дорам барои анамақа ман ҳамаро ҳурмат мекунам ман гуфтагӣ будам ман аввақташ мегӯям ман 99% мубориза ҳурмат мекунам 99% мухолифа ҳурмат мекунам 99% равшанфикра ҳурмат муҳоҷир ҳамаи ман ҳурмат мекунам ҳамара фақат 1% ман ҳурмат намекунам барои он ки ман медонам мегуфтам шумода фаҳмидем ман 1%шо ҳурмат намекунам ки ман медонам просто фаҳмидем барои намақа ҳама зинда бошӣ сарбаланд бошӣ ана ҳамин рӯз ки рӯзи қурбониҳои терроризм аст ман худам жертва ҳамин коро шудагиам манам терроризм ки мубориза мебурдам бародаро манам соли 2017 амақа одама қапидам доишӣ буд ҳамаш сурияда будам фактоа намахел коғаз ҳамаша и давлато медонад ман интервю додаги франсузо американсода журналистошда ё вақте ки одами худшонай барои одами худшон ту намедонам касе боши полковник ам боши ай дига минтақа боши ку убрат бояд бикушанд фаҳмидем барои он ки одам ай минтақаи одами худшон бошад одами территории худшон бошад ёда контрол накун ё контрол мекунад бояд ё контроли ягон вақт гум накунад анамин барои контроли кардан умарали ки қувват ай контрол ки мебурояд убрат мекунад одами худшон назначил мекунад ман ҳама хе мефаҳмам ман дига хе намефаҳмам ман ягон хе дига хе намефаҳмам ё таъин мекунад эмомалӣ таъин мекунад аиҷа любой лидерошон айку ман мегӯм ку чима инами лидерошон алиш намешад чима уҷа диктатура и тарафам диктатура эмомалӣ диктатор чима ёшон диктатур ёям диктаторам
роҳбарашон алиш намешавад, дигараш намешавад. Чӣ ба савол барои он ки контрол мекунанд, контрол кушанд. ана ина коғаз кушад, куш буданаш маълум аст. ҳамаш кушанд ё медонад, ин давлатҳои пешрафта медонад связошона ёра. уҷа қати связ доштаношона. ай уҷа контрол шуданаша. бачаҳое ки дига минтақа пур мешаванд, дилошонда пур мешаванд, баъд мебурӯянд ку ё хам установление мекунанд. установление. ман ҳама хе мефаҳмам. ман дига хе намефаҳмам. ман дига ягон хе намефаҳмам. но ман барои ҳамин миллата қатл накардан хестагиём. ман барои защитаи ҳамин миллат хестагиём. ман любой хе мубориза мебарам хестагиём. ман чӣ белубой кас уҷа дуромадагиём. ман партизано кор кардестам, амал кардестам. но партизано ҳаққа ба мардум ҳам фаҳмонданиам. бояд ҳамая мо шиносем. мо баъзаи идини бузӣ кардестем. барои чӣ? ҳар як инсон бояд барангиша шиносад ки буз аст. фаҳмидед? барои чӣ кардестем? ҳар як инсон мухолифу муборизу муҳоҷир ҳама бояд донад. ҳар як инсон бояд донад ки барда ки истодагӣ аст. ана он вақт революция мекунӣ. агар ту надонӣ ки барда ки истодагӣ аст, ягон вақт революция намекунӣ. фаҳмидед? источники айку тамоми чиз ани фундамент бузо ай. бузора полни бояд бишканӣ. бузо полни бишканад. буз намонад. дар мубориза мухолифда ягон каса буз намонад дига. буз намонад. касе ки мақати ина розия ман мемонам телеграмда чида телеграму ҳамин ҷои бузо айку сурат анамина ҳозир мемонам ман ҳозир дар кор шавад ҳамин чида мемонам инамин чида телеграм ҳамин ҷои суратҳои бузда мемонам ина мебинен ҳозир инам хеле ҳолатда. фаҳмидем бародаро? ягон вақт роҳ афтода нашавем. ягон вақт чӣ нашавем. и ҳамаш мешавад. фаҳмидем? и ҳамаш ҳама хуб мешавад. фаҳмидем? ҳама хуб мешавад. ҳама хуб мешавад. хубу ганда ҳамаш мебурояд худаш. баъд ба мақсад намерасад. фаҳмидем? баъд ягон вақт ба мақсад намерасад. одами баъд ба мақсад намерасад. касе бошад набошад. одами баъд ягон вақт ба мақсад намерасад, бародарои ман. фаҳмидем? одами баъд ба мақсад намерасад. одами баъд ҳаргиз нахоҳад ба мақсад расид. фаҳмидем? ҳаргиз нахоҳад ба мақсад расид. одами баъд ман мемонам, хутон мехонем, таҳлил мекунем бародаро. ин чизо факт ай. номаи прокурор ай, номаи ҳамаш аст карочи. баъд дуюм қисмда дуюм ани амниятша мехонем, ура мемонам, ура бо адделла мехонем. баъд сеюмишда ҳамо адресҳои анамо одамое ки киҳо иштирок кардаги ҳамаш подробно ай. гостиницаҳои адресаш, шоҳидо туркои адресаш ҳамара мемонем. прокуроро ҳама карочи ҳамара мемонем. ё раҳгум бизанам бояд, ё дари хонашона гум кунанд, ё дари хонашона бояд гум кунанд. фаҳмидем? барои ҳамақа ҳамат зинда бошӣ, сарбаланд бошӣ. ҳамиҷада ман амира тамом мекунам. ман ҳозир иҷамону бародаро ё телефон кунӣ сар мекунам ки интернета ман гирон кунам. медонем ку телефонро сар мекунам намонад меган ку метарсам ку. ман мемонам инамҷада ҳозир анамо сурата сета сурата мемонам. ами хондаги чиза мемонам. ҳар як кадомо мебинӣ. ман инстаграм чида телеграмда мемонам бародаро. фаҳмидем? телеграм иҷа уҷа ҳар сешта мемонам. 4 варақ мемонам ҳозир. шумо мехонед худтон шинос мешед. 4 варақ кати.
فهمیدین؟ اینا موند ما فهمیدی؟ تحلیلی مرگی عمرالی قواتов از روی فکت حجت های پرونده جنایتی که از مقامات دخداری دولت های ЄС پیشنهاد شد. فهمیدین؟ من موندم اینا اپوبلیکovat برومد уже. شما میتونین از уже درومده بینین. همجای صورتو ایکو همجا بدروین уже برومد уже. уже برومد همش این همین صورت قرار میگیرین تو میتین بولوش ده بیچکیم نخیلی های. اینا уже برومد. اینا نگاه کنین. جای همین صورتو ده. اینا دلشش بزو های. فهمیدین؟ اینا خیلی اینا میکنین خیلی میکنین میبروید خیلی میخونین اینا دیدستین فکت این فهمو برای همین من چی دارم تلگرام دارم میمونم اوزی اینا تلگرام دارم روی میکنم تلگرام دارم بود روی بخونین فهمیدین شتوبی حق به حق دار برسد چه فهمیدین یا نه حق باید به حق دار برسد کو ناحق این کشتار این آدم های کو این آدم نگلا کشتن های من هم خیلی میفهمم نگلا همچون مفتیش هم خیلی میفهمم دیگه خیلی نمیفهمم نگلا آدم کشتن های فهمیدین تلگرام هم موندو فهمیدین اینا تلگرامی پالیتیکال لیبرتی اینا صورتای بزرگ جوید های اینا جدمیوین هسته خیلی میدروین اینا میدروین میخونین اینا میخونین فهمیدین خطتون هر یک کدامت فهمو برای همین برادرای من یا لوبای چی ساختناشون ممکن یا لوبای چی پاتستا و هر چی میسازنده شما اینا میخوانین که یا اونجا قطع علاقه داشتین اخی فهمیدین هست همین قرار ده خطتون میفهمین پروسا چوتکا بخونین سراسیما نشده چوتکا دیتایل نبخونین خطتون میفهمین بعد برای علمه که چیزی میسازن چیزی نمیسازن چیزی میکنن نمیکنن اینو لوبوی کار کردنی بودن لوبوی کسانی رو میورن لوبوی چی میسازن فهمیدین لیکن بچه های گروهی 24 دا میگم که نام پراکورور میتونن همون ترکیه بودگی زپروس میکنی حالی اگر توقف کنین این هفته برنامه دیگری در باز سه برای کاغذ امنیت میخونین ای امنیت پیشنهاد شدگی اوجاش بو подробный тарай بعد где-то 4 ورقه میان 8 ورقه میشه где-то بعد 2 ورقه دیگه 2 ورقه یا 3 ورقه دیگه همون آدمایی که نامشون هست آدمایی که شاهیدن کوچه کشته شدگی ترکو گاستینیتسه آدماش همش نامش هم میتون همه را کیش هر یک کدام تو باید دونی هر یک کدام تو باید دونی که چه من قطعی انسان نمیدونم این ورسی من همچون سلیداتل من میگم من یکم کسا بینوان من این ورسی من وقتی که جنایت شدگی میری ورسی پریدومان میکنی با جنایت اشکار میکنی ده این خیشدگی ایروی این همین چیزایی که معلومات هست آدم زنی عمرالی میگه که عمرالی قوت میگه که ما او ادرسی انمون کلی رو بود بهادور عبدالصمد کی بود انمون سوراب گدایف بود با کی بود انمون آدرس چیکمز چین خانه 5 حجره 4 چند کوچه رحمت چیکمز هم خیلی انا اونجا زهرالو چیدو میگه زنی عمرالی قوت فهم قرار میخونن هست یا میگه که ما خانه سلیمان بشیدیم میگه ترکیب خونده زهرالوچوی نیست میفهمشون زهرالوچوی نیست значит یا میبرن همینجا در عمرالیه ورسه که
ман ҳамчун следовател ки ман дела бурдагиам 5 сол таҷрибаи кори следователӣ дорам 6 соли дигар таҷрибаи кори оперативники ҷиноятҳои терроризма дорам ки таҷриба дорам практически ҳам теоретически знание чихе инсон меравад уҷа қайна заҳролуд шуду мегӯд экспертиза ки заҳролуд нашуд зани умарали мегӯд ки мо иҷода заҳролуд нашудем уҷода заҳролуд шудем мега сеюм фарзия и фарзияда сеюм чихе мега ки Сулаймон Қаюмов Умарали Қувватов Ҳусейн Ашуров кӯчада барои Ҳусейн Ашуров хати Умарали таксида рафт мега Сулаймон Қаюмов пеши зани Умаралида истод пеш подъезда ӯ бояд таксида биёран уҷа намуд чӣ бо Ҳусейн Ашуров намуд саволи пайдо мешад суроб гуҷогум шуд савол пайдо мешад вақте ки заҳролуд нашуд ҳички ӯ мегӯд ки хо рафтум айрӯи записи ӯ ман хо рафтум хобум буд чинчи мегӯд ки не хонаҳо киллеро ки наздик аст фаҳмиде пушти кӯчада инами хона бошад например ё 6 та бошанда анао хонада 10 метрда например пушти ами девор например кӯча ӯ тарафта кия киллероай гостиницада киллероай чхеи хобуш мебарад и савол и версия и факт но а ҳисобе ки прокурор мегӯяд ки ҳамҷода ё ҳамун одаме ки ба калла гирифтку ҳамора чхели мекунанд ки ӯ полни мегӯяд ки ман ёро намешиносум мегӯяд ҳархела гапҳо мебурояд хат чӣ метан охи ягон уҷарам мехарида мешавад ки лубои давлата чхеле мекунанд ки штоби ё дур шаванда фаҳмиде но айни ҳол ҳозир буромада истаи ҳамин кор фаҳмиде барои ҳамақа ҳамада барои кор мехоҳем ягон рӯй афтода нашавем партизано кор карда иста ки ҳамихе чизоро меёвад шумо фикр кунед ки ай дигар давлатҳо мода мебиёя маълумот любой давлати дунёда маълумот мебиёяд нисбати любой инсон фаҳмиде ҳама связа доре амал кадестем дохили давлатда мақсади мо ягон киса ҷудо кардан не но он чизе ки ҳақ аст бояд мо мардум барасонем ки мо хато накунем хатое ки падару модарои мо кард Эмомалӣ Раҳмона овардан агенту бузумузор оварда роҳбар мондан сари мода мо анамо хатоге накунем ман анами хатоге доступ наметем давлат як бори дигар дасти гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ ба навиёд мақсади ман анами ҳамчун коргаре ки милиса кор карду намедонам ҳамчун юрист ҳамчун касе чизе фикр кунад як бори дигар фикри ман ҳамин ки давлат як бори дигар дасти гурӯҳи муташаккили ҷиноятида наомадан зинда бошӣ сарбаланд бошӣ ҳамата дӯст медорем дар амони худо ман мондум инстаграм дам ҷои уну сурати бузодам ҳамаш аст бихонен худтон таҳлил кунед бишинен детайла як коғаза бигиред нависед адреси ӯ Сулаймонша нависед адреси иша нависед як коғази сафеда ичхели Умарали Қуввата занша адресша нависед тез осон таҳлил каранда ҳамуна мехонӣ якта коғаз менависи Сулаймонош иҷа зиндагӣ мекарда иҷа зиндагӣ мекарда иши хеле бари Умаралида будай иши хеле ами як варақи сафеда корот ка нависед худиш ҷавоба анамо варақи сафед кон худиш ҷавоба мебурорад шумода фаҳмиде фаҳмо таҳлил карданро ёд гирем ҳар як революционер ҳар як партизан ҳар як аъзои амод армияи миллии озодихоҳи Тоҷикистон ҳар якташ аналитики мошини бошад ман шуморо гуфтагӣ ман ҳар як кадомата аррактаро мекунам ман ҳар як кадомата айку сиёсатмадор мекунам ман ҳар як кадомата аналитики мошини мекунам ҳар як кадомата ҷангӣ мекунам фаҳмидӣ ки одами бегуноҳон намекушӣ одами бегуноҳ ки ҷанг намекунӣ правилно истифода мебурдагӣ мекунам ҳар як кадомата зинда бошӣ ҳар як кадомат сарбаланд бошӣ ҳамата дӯст медорам бародарои ман фаҳмидед мо кор кардестем амал кардестем рӯз аз рӯз амал зиёд шуда рафтеста касое ки Тоҷикистонда ҳастем амал кунем одамое ки ё моро шуганут карданд ки баъзе одамо ки паспортое ки мо ҷамъ кардем агар ошкор кунӣ мо паспортора метиҳем фаҳмидед аввал мисол чӣ предлагат карданд хай карочи биё накунем ҳамин кора гуфта предлагат карданд хай карочи баъд гирифтан карочи гуфтан карочи инами паспортои роҳи каригӣ мо ҳамаша мегӯем уҷада дастгир мекунанд гуфтан нашид баъд
ахирда дина таҳдиди қиштан мекунанд через як одам, ӯ одама баромад гуфт фейсбукда ҳамун як мубориз Муҳаммад Тағоев шоир ҳастанд ку анамо одам гуфтанд ку ҳамун одам як варақаша чоп карда буданд ки фейсбукда ё короче таҳдид мекунам мекишем гуфта або ҳамун лайбарини ҳамун мухолифон мегаҳ мекишем гуфта ман мегӯм ки дабро пажалавад биё пеши ӯ да нарав пеши ӯ шоир да нарав ман ҳастам адреси ман ҳаст геолокатсиям ҳаст адреси ман шаҳри Зиген фаҳмидӣ кӯчам геолокатсиям ҳаст хе биё будем говорить майли касе киштанӣ майли миждём 24 соат ждат кардестем любой инсона фаҳмидӣ ҳама специна марпеханана штагиан биё фаҳмидӣ зинда боша ҳар як кадомот саломат бошед ягон ту натарс ин раҳда ягон ту натарс ман гуфтестам ку очи манам заложнӣ гирифтам ки шитоби накунам ман кардам дидем любой коре ки кардам ман кардам ман мегӯм ки шумода ақибгарди мада нест ман ягон қасапачинатса намекунам ман шуморо гуфтагӣ будам ман ягон қасапачинат гурӯҳ клан ҳизб ягон қасапачинатса намекунам революция ҳамин чиза талаб мекунад вақте ки гирифтем ҳамун дурунда ҳизбай ҳаракатай иққа коргари давлатай фаҳмидем просто ҳамун гурӯҳи муташаккил боло бошидагия тоза карнамуда дигар одамҳо ҳама кор мекунанд дигар одамое ки ҳамҷода одамои хубай барни коргарода ӯ заложник судбиян ӯро правильно фаҳмед ӯ заложники ситуатсия шидагиян ӯ заложники судби шидагиян маҷбуранд ӯрам бояд фаҳмед ҳар як кадомот правильно фаҳм ҳар яки ман бояд ай бари ҳама ҷи буромада наметонад ман ҳама хеле хаб военниям намедонам хеле бисёр чия дидагиём ман ҳама хеле мекунам барои ҳамақа ман партизане шудам ки натра мединад натра мешиносад худдон худовандон амал кун худдон худовандон амал кун ҳаракат кун любой кора бикун суратҳои буза рой кун баъзи бузо бояд бошад едини баъзи бузо бошад фаҳмидед манам як худикам успех намекунам бидроем дига каналҳои мухолифое ки бузое мондагиян видеошонда ай уҷа аниқ кунем бигирем мада рой кунем ман ҳамада успех намекунам барои он ки як кас кор мекунад центрда як кас кор мекунад барои ами ошкор кар намешад фаҳмидед ман худам тоқа кор мекунам зинда боши ҳама саломат боши мо мебурем буридан уҷа дасти мо дар ман шуморо мегӯм гарантия фаҳмидед фақат ҳама уверенишав амал кун ай кӯчак ай маҳалла амал кун партизан шав гирди кадр ҷамъ кун одамои басавод ба ақле ки ҳамуҷода ҳай ҷамъ кун тайёр бош амал кун бузое ки кланода хизмат мекунанд аниқ кун рӯй кун бузои ҳар як нафар шиносад чи даруни мухолифа чи мубод любой давлати дунёда бошад рӯй кун ман худам медонам чи хеле ӯро тоза карам тамом ӯ тафша ман тоза мекунам ман ба қалла мегирам ҳамаша зинда боша ҳама саломат боши сарбаланд боши